интересный. Барои не только барои занҳо, барои мардо, похуаро, барои ҳамаи синни сол дахл дора. Лично я была в шоке, и до сих пор я в шоке. Дарахт береша сабзидагие. Дар ягом ҷо нест ки дарахт береша бисабза. Ҳами қайки дар бараш як дарахти дига ҳастай, ҳами хеле сайдинит кардагиеда, ҳами хеле қуша якҷо шудагиан. Ин маънои вая чӣ дора? Як дарахт, як зани хуб дошта бошӣ, як рафиқи хуб дошта бошӣ, падару модари хуб дошта бошӣ, шавҳари хуб дошта бошӣ, ту дар любой ҷо месавзӣ. Вақте ки ту реша надорӣ, бисёри одамо мегӯянд ки кора ай фундамент сар кардан дар кора. Вақте ки дар бара дӯсти беҳтаринай, зани беҳтаринай, шавҳари беҳтаринай, бовар кунед бе фундаментам ҳаваи одам дасти тура ка вақте мегира, ту боло мехезӣ. Барои ҳамин қа партнёртуна